суҳбати мо бо Ҷамшед Колимов дар мавриди зарурати донистани забони англисӣ бо ронандаҳои трак аст. Ҷамшеди азиз, чаро ронандаҳои трак бояд забони англисиро донанд? албатта донистани забони англисӣ барои ронандагони трак хеле муҳим мебошад, чунки онҳо дар роҳ ба ҳар ҳодиса ва ба ҳар ҳолат рух медиҳанд. Масалан, метавонад ки траки онҳо дар роҳ вайрон шавад. Барои гӯем ки онро аз нав барқарор кардан, шумо бо таъмиркунандаи трак ҳамсӯҳбат мешавед. Ё ки баллони шумо дар роҳ мекафад, шумо ба маркази хизматрасонӣ занг мезанед ва мегӯед ки бояд баллони маро омада таъмир кунед, забон лозим аст. Ва ё ки дар вей стешнҳо бо кормандони пулис аз шумо ҳолати бехатарии траки шуморо мепурсад, страховкаи мошини шуморо мепурсад ва ё ки гӯем ки ҳамун ҳолати ҷобаҷогузории баллонҳо ки дар трак ҳаст, дар трейлер ҳастанд, онҳоро мепурсад ки вазнатро дуруст кун ва бо ҳамаи ин бояд бо забон ва муошират намоед.